ассалому алайкум бинандаҳои арҷманд. Ин барномаи иттилоотии таҳлилии навзиндагӣ аст, ки дар ҳамкорӣ бо стансияҳои телевизионҳои мустақили Тоҷикистон таҳия мешавад ва маводҳои онҳо дар барнома ҷой карда мешавад. Мо имрӯз мехоҳем дар бораи маблағҳои электронӣ суҳбат дошта бошем. Кадом пулҳоро маблағҳои электронӣ меноманд? Мо имрӯз дар фаъолияти худ то кадом андоза малакаи истифода аз кортҳо ва ҳамёнҳои электрониро доримро баррасӣ хоҳем кард. вазъи имрӯзии рушди ин соҳа чӣ гуна аст? имрӯз мо дар барнома кӯшиш мекунем, ки бо кӯмаки мутахассисон ба ояндаи ин мавзӯъ назарӣ андохта бошем. ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ ё худ маблағи электронӣ чист? Аз кай ин намуди хизматрасонӣ ба зиндагии мо ворид шуд? Истифода аз кортҳои пардохтӣ мушкил нест? марҳилаи гузариш ба пардохти ғайринақдӣ кадом мушкилиҳоро дорад ва оё маблағи электронӣ бо мурури вақт маблағи нақдинаро пурра иваз мекунад? Бехатарии рақамиро кӣ кафолат медиҳад? ва дар маҷмӯъ паҳлӯҳои мусбиву манфии пардохти ғайринақдиро дар барнома мутахассисони варзида, сарбозраси шӯъбаи назорати бонкии шӯъбаи минтақавии Бонки Миллии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд Фирӯз Наҷмиддинов ва ҳамоҳангсоз оид ба рушди пардохтҳои электронӣ дар Бонки Эсхата Хуршед Ибрагимов шарҳ медиҳанд. фирӯз насриев шуморо ба барнома хуш омадед мегӯям. аввалин суоли ман чунин аст. шумо худатон корти пардохтии бонкӣ доред? ташаккури зиёд. чӣ ки ҳамагон медонем, имрӯз яке аз роҳҳои ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ истифода аз кортҳои пардохтӣ маҳсуб меёбад ва мисли дигар аҳолии ҷумҳурӣ ман ҳам корти пардохтӣ дорам. зуд истифода мебаред? албатта, барои ин ки ин талаботи замон аст ва метавонам дар ҳама ҷо истифода барам. хуб, имрӯз мо дар бораи ҳисоббаробаркунӣ бо кортҳои пардохтӣ ё ҳамёнҳои электронӣ дар Тоҷикистон, ин барои ҷомеаи имрӯзии Тоҷикистон воқеан як чизи нав аст, падидаи нав аст. падидаи навқадар нав нест, зеро 8 сол 10 сол пеш ин аллакай аз ҷониби якчанд ташкилотҳои қарзии молиявии низомсоз ҳамин низоми хизматрасонии кортҳои пардохтӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷорӣ карда шуд. мо сухана оғоз кардем дар мавриди маблағҳои электронӣ. агар таваҷҷӯҳ кунем аз оғози солҳои 2000 агар назар кунем охири солҳои 90 вақте ки мардум ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтанро ба кишварҳои Федератсияи Россия, Қазоқистон, аз он ҷо масалан маълум буд ки маблағҳошонро бо шиносҳояшон ё бо воситаи як нафари дигар ки масалан масъул мешуд оварда мерасонданд. баъдан бо назардошти чунин талабот ҳукумати ҷумҳурӣ ва ҳамчунин Бонки Миллии Тоҷикистон тасмим гирифтанд ки як низомҳои нави интиқоли маблағҳоро ҷорӣ кунанд ки воқеан имрӯз бо ном масалан интиқоли маблағҳо бисёр маъмул аст ки имрӯз аксари маблағҳои ва ҳамин маблағҳои воқеан муҳоҷирони меҳнатӣ ба воситаи ин низом мегузарад. хуб, имрӯз шароит ва имкониятҳо чӣ гуна шудааст? имрӯз бо бевосита бо иқдоми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Бонки Миллии Тоҷикистон ҳамрадиф бо ташкилотҳои қарзии молиявӣ ва дигар мақомотҳо кӯшиш ба харҷ медиҳад ки намун муҳоҷирони меҳнатӣ ки имрӯз дар давлатҳои хориҷӣ фаъолият мебаранд, он маблағҳои интиқолӣ ки онҳо ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид мекунанд, интиқол медиҳанд, бо роҳи расмӣ амалӣ карда шавад. ва имрӯз низомҳои пардохтии маъмул фаъолият мебаранд ки бо воситаи онҳо метавонанд ҳамун маблағи интиқоли худро вай кунанд. ба ғайр аз ин, имрӯз низоми маъмули Сбербанк онлайн амал мекунад ки имрӯз аз ҷониби якчанд ташкилотҳои қарзии молиявии вилоят ин чиз амал мекунад ва гуфтам мумкин аст ки имрӯз инфраструктур ҳаст ва имрӯз мардум метавонад беманоният намун ҳаққи меҳнати худро ё маблағи худро ба ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳамин воситаҳои расмӣ равона созад. ташаккур. хуб, саволи навбатӣ дар мавриди ҳамин имрӯз шаклҳои интиқол тағйир ёфта истодааст? албатта, вақте ки мо 5 сол ё 6 сол пеш агар назар афканем, дар он ҷо бисёр низомҳои маъмули интиқоли пулӣ амал мекарданд ва имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон махсусан амин ба танзимдарории фаъолияти ҳамин низомҳои оператори низомҳои пардохта ба зиммаи Бонки Миллии Тоҷикистон вогузор карда шудааст ва имрӯз Бонки Миллии Тоҷикистон танзимгари назорати ҳамин фаъолияти низомҳои пардохт ҳастанд ва имрӯз бо хушнудӣ гуфтам мумкин аст ки аз ҳамон гурӯҳ оператори низоми пардохт 5-6 адад низомҳои маъмули онҳо имрӯз бо Бонки Миллии Тоҷикистон ҳамкорӣ зич ба роҳ монда шуданд ва дигар оператори низоми пардохт дар нақшон ҳаст ки боз иҷозатноми Бонки Миллии Тоҷикистонро гирифта дар самти ҳамин хизматрасонии аҳолӣ, махсусан аҳолии муҳоҷирони меҳнат кори худро пеш баранд. ташаккур. хуб, якум барномаи иттилоотии таҳлили навзи зиндагӣ ба мавзӯи интернет савдо дар Тоҷикистон бахшида шуда буд. аз ҷумла дар ҳама ҷо
дар баробари рушди ин соҳа аз мушкилоти ин мавзӯъ низ сухан карда будем. Як мушкилоте ки аз ҷониби ташкилотҳое ки бевосита бо соҳаи интернет савдо машғул ҳастанд дар Тоҷикистон дар мавриди гӯем эквайринг суҳбат карда буданд, дархост карда буданд ки ҳаққи хизматрасонии эквайринг барои ташкилотҳо чӣ миқдор пешбинӣ шудааст ва чаро? яке аз имрӯз проблемаҳое ки имрӯз садди роҳи рушди ҳисоббарбаркунии ғайринақдиро мегирад, албатта ин то ба ҳол вуҷуд доштани ҳаққи хизматрасонии анамун ташкилотҳои қарзие ки имрӯз бо муассисаҳои савдои хизматрасонӣ ҳамкори зиш монданд ва мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки анамин ҳаққи хизматрасонӣ паст карда шавад ё аз имконият бошад аз банд гирифта шавад. таҳлилҳо нишон медиҳанд, таҳлили охир нишон дод ки ҳаққи хизмати онҳо аз 0.5% то 1%-ро ташкил медиҳад. ва мо пайваста дар вохӯриҳо чанд бор гӯем мизи мудаввар ташкил намудем, дар ҷаласаҳои кори ташкилотҳои қарзие ки дар ҳамин соҳа фаъол ҳастанд мо тавсия медиҳем ки барои боз рушд додани ҳисоббарбаркунии ғайринақдӣ ҳадди аққал ҳамун ҳаққи хизматрасонии худро нисбатан пасттар кунанд, барои он ки ин талаботи замона аст ва дигар давлатҳо ҳам барои рушди ҳамин соҳа ҳамин шаклро истифода бурданд дар таърихи тараққии худ. ин кори шудани аст, барои чи не, ин кори шудани аст ва аллакай таҳлилҳо нишон дод ки бисёри ташкилотҳои қарзии молиявӣ аллакай нисбати соли гузашта, нисбати солҳои қаблӣ 0.1-0.2% аллакай ҳамун ҳаққи хизматрасонии худро паст карданд. ва таҳлил нишон дод ки вобаста ба паст шудани аними ҳаққи хизматрасонӣ шумори истифодабарандагони терминалҳои электронӣ дар нуқтаҳои савдои хизматрасонӣ назаррас зиёд шудааст. Мизоҷам мушоҳида мекунад? Мизоҷам мушоҳида мекунад. Барои чи? Ташаккур. Дар гардиши имрӯзии пулӣ чӣ миқдор агар ба фоиз гирем агар маблағҳоро пулҳои электронӣ ташкил медиҳад? бояд қайд намуд ки таҳлилҳо нишон медиҳад ки аз соли 2018 агар мо таҳлил кунем ҳиссаи ҳисоббарбаркунии ғайринақдӣ тариқи янмун пулҳои электронӣ ҳамагӣ 0.4-0.5%-ро ташкил намуд. Набинед ки аллакай имрӯз таҳлилҳо нишон медиҳад ки ин миқдор аллакай ба 7% расидааст, наздик ба 7% расидааст. ин чӣ нишон медиҳад? Ин амон нишон медиҳад ки ин фаъолияти бевосита босамар ва якҷоyии ташкилотҳои қарзии молиявӣ, Бонки Миллии Тоҷикистон ва мақомоти андоз аз як ҷиҳат бошад, аз ҷиҳати дигар ман фикр мекунам ки маърифатнокии молиявии аҳолии ҷумҳурӣ ман минтақаи вилояти суғд ҳам рӯй ба беҳбудӣ медиҳад. Пештар агар ҳамин бо воситаи кортҳои пардохтӣ агар мардум кам ба мағоза даромада пардохтро ғайринақдӣ амалӣ мекарданд, боз миқдори онҳо зиёд шуда истодааст. масъалаи дигар дар мавриди банкоматҳо, имрӯз дар вилоят чӣ миқдор банкоматҳо мавҷуд аст ва то кадом андоза сифатан хизматрасонии онҳо воқеан хуб баромада шудааст? имрӯз мувофиқи маълумотҳои омурӣ дар вилояти суғд зиёда аз 580 адад банкоматҳо дар 18 шаҳру ноҳияи вилояти суғд амал мекунанд ва зиёда аз 50% онҳо дар шаҳри Хуҷанд арзи вуҷуд мекунад. Албатта имрӯз муаммоҳо, проблемаҳо ҳаст бобати танбашавии гӯем гирандагони маблағҳои нақдӣ ва ё бо пули нақд таъмин накардани ташкилотҳои қарзӣ. Албатта мо таҳлил мегузаронем агар ҳамун танбашавӣ аҳолӣ аз ҷиҳати гӯем номукаммал фаъолият намудани банкоматҳо бошад ё аз ҷиҳати надоштани пули нақд бошад, мо фавран бо ҳамун ташкилоти қарзие ки ба ҳамин муаммо рӯбарӯ шудааст ҳамсӯҳбат мешавем ва нисбати ҳамун ташкилоти қарзӣ гӯем тавсия медиҳем ва фавран бо дархости ҳамун ташкилоти қарзии молиявӣ банкоматҳоро бо пули нақд ҳадди имкон таъмин мекунем. лекин ман фикри ман ҳамин аст ки имрӯз сол аз сол вобаста ба номеътадил будани ин рушди ҳисоббарбаркунии ғайринақдӣ албатта талабот ба пули нақд зиёд мешавад ва талабот ба пули нақд зиёд мешавад. Вақте ки талабот зиёд мешавад, таъмини он ҳам як муаммо ҳаст ва имрӯз Бонки Миллии Тоҷикистон ҳаракат дорад ки ин муаммо аз байн равад, то як рушд ёфтани ҳисоббарбаркунии ғайринақдӣ мардум тавонад бемоманида аз банкомат пули нақди худро гирад ва истифода барад. Ташаккур. ва як суоли ҷамъбастии охирини ман дар мавриди шумо мутахассис ин соҳа ҳастед. Ман ростӣ дар ин маврид гӯем навомӯз ҳастам ки аз шумо имрӯз меомӯзам. дар давлатҳои пешрафта масалан бештари ҳисоббарбаркуниҳо бештар ба ғайринақдӣ аст, электронӣ аст. қариб ки мардум аз кисашон даст карда танга ё пулҳои коғаз намегиранд. албатта ба андеши шумо гӯем ҳамин гуна низом ба манфиати иқтисодияти давлат то куҷо таъсиргузор аст? ҷиҳати мусбиш хеле зиёд аст. қариб ки ҷиҳати манфишам набошад гуфта мумкин аст, лекин агар
яке аз ҷиҳатҳои мусбии ин гӯем рушд кардани ҳисоббарабаркунии ғайринақдӣ ин бехатарии худи аҳолӣ аст. барои он ки пули зиёди худро дар гӯем ҳамёнаҳои худ ё кисаи худ намегиранд ва беманоят бо кортҳои пардохтӣ ҳисоббарабаркунии худро амалӣ мегардонанд. агар дигар ҷиҳати мусбише гирем, агар албатта давлат таъмини иқтисодиётро по пули нақд гӯем барои давлат осонтар мешавад, барои он ки ҳисоббарабаркунии ғайринақдӣ асосан аҳолӣ аз ҷиҳати пулҳои электронию дигар кортҳои пардохтӣ истифода мебарад. бо дигар ҷиҳати мусбиш дар иқтисодиёт ҳамин аст ки вақте ки пул дар муомилот кам мешавад, албатта эҳтимолияти якбора зиёд шудани сатҳи таворрум ҳам инҷо хавфи якбора зиёд шудани таворрум ҳам ҷой дорад ва коҳиш меёбад. ҷиҳатҳои мусбии асосан ҳамин аст. бале, ташаккур. бинанҳои арҷманд, дар суҳбати мо коршиноси барнома фирӯз масрурҷонович наҷмиддинов, сарбозраси шӯъбаи назорати бонкӣ, шӯъбаи минтақавии бонки миллии тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ҳузур доштанд. ташаккур ки иштирок кардед ва суолҳои барнома посух гуфтед ва фикр мекунам мо вақте ки мо ҳамин мавзӯъро баррасӣ кардем, ростӣ ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муроҷиат кардем дар мавриди оё дар мо шудааст ҳолатҳое ки интернет қаллобон, онҳое ки аз ҳамёнҳои электронӣ масалан бо ҳар гуна воситаҳои қаллобӣ пул медӯзанд, оё ҳамин гуна ҳолатҳо ба қайд гирифта шудааст? ва посухи манфӣ доданд, гуфтанд ки не, чунин ҳолатҳо нест ва худо кунад ки чунин ҳолатҳо нашавад. аммо ба ҳар сурат пешгирӣ як шарти асосии рушди ин соҳа мебошад. ва ҳамкорони мо аз телевизиони симои шаҳри Панҷакент як гузориша омода карданд дар мавриди рушди ин соҳа дар шаҳри Панҷакент. ҳамроҳ тамошо мекунем. با قرار حکومت جمهوری تاجیکستان تحت رقم 565 از 3 نوامبر سال 2018 نظام پرداخت غیر نقدی جاری شده است. جهت جاری نمودن پرداخت غیر نقدی از طرف بانک ها، سوبیکت های خواجگیدار، صاحبکاران و خریداران علاهیده شهر و دهات پنجکین یک قطار تدبیرهای معین عملی کردیدند. اهالی شهر دهاتی پنجکین میتوانند طریق کارت‌های پرداختی به ملال از جمله با کارت‌های ملی میتوانند خرید و پرداختشان را از پست ترمینال‌ها در مغازه‌ها حساب برابرکنی کنند. طبق اطلاع مدیر فیلیال امانت بانک شهر پنجکین شامرات خالف، تطبیق این قرار حکومت جمهوری تاجیکستان تحت نظارت قرار دارد و همکاری با سوبیکت‌های خواجگیدار سال تا سال بهتر می‌گردد. ما یک قطار چارجوی‌ها کاری سادیم، مثلا در مغازه‌های خوراکباری، مغازه‌های تکنیکی، پست ترمینال موندیم. همه میزارجان میتوانند که همون کارتی خودشونه در وقت همون عملیات‌های انجام دادن تیانو و همچنین چک کمیته. در عین حال با 6 سوبیکت‌های خواجگیداری شرطنامه کردیم. حرکت در مغازین‌ها پست ترمینال وجود دارد. مثلا مغازین زیبا، من اشنی کلخاسجان، من نصریف یوسفجان، مثلا مغازه رستوران دوستی با همین پست ترمینال نصب کرده شده میتوانند سنیب سنس هم به هست. در مغازه مصالح ساختمانی یوسف اظهار داشتند که استفاده از تجهیزات کارت‌های غیر نقدی امانت بانک و نظام آنلاین بانک اسخاتا در این مغازه با منفعت آنها و خود خریداران است. در مغازه ما پرداخت نظامی غیر نقدی جاری شده که ما با امانت بانک شرطنامه گذاشتیم که همین کار را تشکیل کنیم. ما تشکیل کردیم، آمده آدما با خرطه کردی با پول نقد و غیر نقدی سودا کاری شدند. یکی از مرکزهای کلان تجارتی در شهر پنجکین بازار جمعیت مطلوبات شهر به شمار رفته. تا به حال در اینجا نظام پرداخت غیر نقدی پورا جاری نشده است. صاحبکاران بازار استفاده کارهای غیر نقدی را مهم ارزیابی کردند. پرداخت غیر نقدی بسیار جهت‌های خوب دارد. برای آن که اول کسی پول کرده گرسه نمیگیرد و بالای این پول بسیار گفته نمیشد و گم نمیکنید، چیز نمیکنید. این یک کارت پلاستیکی مایجک در کیسه گرسه شما میتونید جمهوری گوجه روید، گوجه خواهید همونجا همه چیزتون از بانک میگیرید یا که از بانکمات‌های کوچه. این چنین در وقت سودا کردن ممکن است افضلیتی زیاد دارد. این
пардохтои мисол ғайринақдӣ бо воситаи пластика. дар як қатор мағозаҳо, дуконҳои тиҷоратӣ ва хизматрасонии шаҳру деҳоти Панҷакен қисман аз кортҳои ғайринақдӣ ва низоми онлайни бонки Исхата истифода мешавад, вале фурӯшандаҳо кам будани шумораи истифодабарандагони ин низоми навро таъкид карданд. новаста ба ин раванд аксари мусоҳибони мо бартарияти истифодаи кортҳои ғайринақдиро талаби замон арзёбӣ карданд. пардохти ғайринақдӣ ба манфиати ҳам мардум ва ҳам инчунин давлат мебошад, чунки харидорон бевосита аз картае ки доранд пардохт мекунанд. تصمیم گرفتیم که پاسرمانی نصب کنیم غیر نقدی همش رایگان از طرف امانتبانک رایگان میتیم. بسیاری ها خودشون مراجعت کردن که منفیتش دیدن خودشون مراجعت کردن. آدمای خارجی میبیان بسیارش مبلغ‌های که خارجی است اسعار خارجی دارن و به طور اتوماتیک علاقه هم پست ترمینال با پروگرام دارد پولی ملی کرده قبول میکند. من دلم پر است که در آینده نزدیک این در تمام جمهوری پهن میشد. حتی علاقه در بازارهای مرکز شهر دوشنبه در خوجند کارت‌های پلاستیکی غیر نقدی علاقه فعالیت کرده ایستادند. و این ما امید داریم که این هم در پنجگنتی ما هم برای که پنجگنتی ما یک شهر قدیمه است. واقعا استفاده کارهای غیر نقدی در شهر و دیهات پنجگن بهبودی را تقاضا دارد. در صورت وسعت کارهای ترغیباتی هدفناک نمودن همکاری‌های بانک‌ها با سوبیت‌های خواجگیدار بلند برداشتن مسئولیت صاحبکاران و مشتریان و پیشروی‌ها در سمت تطبیق این قرار حکومت جمهوری توجیکستان نائل گردیدن امکان پذیر خواهد شد. بیننده‌های ارجمند، شما برنامه اطلاعاتی تحلیلی نبض زندگی را تماشا کرده اید و امروز ما درباره پرداخت‌ها یا خود همیان‌های الکترونی صحبت داریم و این کارشناس نوبتی برنامه ما خورشید اکرامیویچ ابراهیموف هماهنگساز اوید به رشد پرداخت‌های الکترونی در بانک اسخاته این شهر خوجند. خوش آمدید میگم. خب اولین سوالی که من از شما پرسیدین هستم در موردی من معلوم است که امروز این خدمت رسانی قریب 10 سال میشود که علاقه در نظام گویم پرداخت الکترونیک اگر انتقال پولی را گویم زیاده از 15 سال است که مثلا مردم به ممانعت آن نفرانی که مثلا نزدیکانشون در مهاجرت مهنتی هستند و از آنجا مبلغ میفرستانند رفته گویم از بانک میگیرند، یعنی آن هم با یک اندازه تا از آنجا آمده تا اینجا نشستنش مبلغ الکترونیک حساب می‌یابد. خب امروز اهالی و همچنین بانک ها در بابت تامین همه‌جانبی این خدمت رسانی چی دستاورد و همچنین چی مشکلی ها دارند؟ از طرف بانک یک چند پیشگیری ها تامین کرده شده است. علل خصوص انتقال مبلغ های پولی پیشتر گفته شما که شخصانی که پریود می آمد به واسطه به نقطه خدمت رسانی بانک می رفتند. عین حال انتقال مبلغ با همراهی اپراتور Сбербанк، Транскапитал банк، Киви банк به بانک آمده ایستاده است. تحلیل ها نشان میدهد که در بعضی منطقه دوردست شخصانی هستند که آن مزاجانی هستند که مبلغ میبیاد، مبلغ به صورت حساب آنها میشنند، آنها به واسطه از کارت ها این مبلغ ها میگیرند، ولی هم به کارت ها باوری ندارند. یک قسم برای از طرف بانک اسخاته برای این پیشروی یک چند کارها به انجام رسانیده ایستاده است. تشکر. خوب سخن در موردی گوییم درباره مشکلی هم گفتید که مثلا در بعضی مناطق دوردست هنوز مردم به پولی که دستشون میخپن بیشتر اعتماد دارن، برای اینکه چون در منطقه ها نه همیشه مثلا سودای الکترونی رشد کرده است، به خاطر اون که مثلا اگر کار در دست شده اون فروشگاه اگر همین تجهیزاتی گوییم از کارت مبلغ گیرنده رو نصب نکرده باشد گوییم مشکلی دارد. امروز مثلا بانک اسخاته در ولایت سوخت یا اگر گوییم در شما رقم استاتیستیک آمار اگر برای جمهوری باشد بازم خوبتر که در جمهوری چی مقدار مثلا همون ترمینال ها گذاشته است در فروشگاه ها نقطه های خدمت رسانی که واقعا گوییم کار استفاده برندگان کارت ها رو آسان میکنه. علل خصوص بانک زیاده از 22 فیلال دارد. بله. 22 فیلال اینچنین 172
нуқтаҳои хизматрасонӣ, Марказҳои хизматрасонӣ. марказҳои хизматрасонӣ зиёда аз 1000 адад QR код мегӯем. Он барои нуқтаҳои савдо гузарондани хариду аз тарафи мизоҷон. 765 адад нуқтаҳои барои инчунин посттерминалҳо дар нуқтаҳои савдо гузошта шудагӣ. банкоматҳо зиёда аз 165. Инчунин аз тарафи бонк тасмим гирифтем ки бо сабаби пайдо шудани талабот аз тарафи мизоҷон ба шумори 70 адад банкомат харидорӣ карда шудааст. мувофиқи тендер ин оянда мебиёд, бо зиёд мекунем парки банкоматҳоро. Дастрасӣ зиёд мешавад. Инчунин агар мушкилоти худи ноҳияҳои дурдаст бигиридага, ин сабаби асосии мушкилоти мо дидостем нуқтаи савдо посттерминал ҳаст, кор намекунад ё ин ки вайди аз сабаби асосии интернет. баъзе нуқтаҳо баъзе минтақаҳо интернеташ беҳад паст, дар шаҳрҳои калон интернет нақс, дар шаҳрҳои дурдаст интернеташ минтақаҳои дурдаст интернет мушкилӣ аст. бинандаҳои арзуманд, шумо барномаи иттилоъоти таҳлили нав зиндагиро тамошо карда шудед ва дар суҳбати мо коршиноси дигари барнома Хуршед Икромович Ибрагимов ҳамоҳангсоз оид ба рушди пардохтҳои электронӣ дар бонки Исхата ҳузур доранд ва мо як пурсиши афкор аз худи аҳолӣ бо суоли оне ки имрӯз то куҷо шумо аз кортҳои пластикӣ ва ҳамёнҳои электронӣ истифода мекунед ва манфиату мушкилоти онро аз сокинони маркази вилоят пурсон шудем ва ин навбат пурсиши афкорро ҳамро тамошо мекунем, баъд суҳбатамонро идома хоҳем дод. аз картаҳои пластикӣ истифода мекунедме? сифаташ чӣ хел, афзалияташ чӣ хел, мушкилӣ дорадме? Не, мушкилӣ надорам. Ман ҳама чизаши медонам. Проблем нест. Бепроблем. Ман Душанбе сити дорам нағз. Пули барқ, ана пуле ки аз дигар ҷо мебиёд, карта мебиёд, ба осонӣ мегирем. Ки истифода мекунед? Картаи пластикӣ ҳа? Чӣ хел аст? Кадом аст? Душанбе сити буд, рост шугум 3 рӯз автоматизатсия дод, кор накард. Ман ҳозир барои карта банки Исхата рафтосам. Карти пластикӣ аст, истифода мекунед? хизматрасониш чӣ хел, афзалияташ чӣ хел, чӣ мушкилӣ дорад? мушкилӣ надорад. аз нохи пул мефиристонад. бо светҳои барқӣ, обҳо супурдан осонтар. аз картаҳои пластикӣ истифода мекунед? албатта мавриди замон аст, бояд истифода барем, чунки талаботи замон аст. мо дар шаҳри Душанбе бисёр фаъолона ширкат меварзидем, иштирок мекардем ва дар кортҳои нақлиётӣ истифода мебурдем ва ҳамаи имрӯз замони муосир он чи талаб мекунад, бояд мо ҳамқадами замон бошем. афзалияташ чӣ хел аст, чӣ мушкилӣ дорад? ягон мушкилӣ надорад. афзалияташ ягон чиз, ҳатто масалан бартарият аз он аст ки мо чӣ гӯям маблағро аз он ки ба дасти худ месупорем, тариқи вай осонтар аст барои мо, саҳл аст, бисёр хуб аст. аз картаҳои пластикӣ истифода мебаред не? Не, ҳоли истифода набурдем. мушкилаш ҳамин аст ки вақташанда дурнашанда пул намешавад, пул снимат кардан қиин мешавад, ҳамон проблемаш. навошад ҳама чизаш нақс. ҳамто проблемаш ҳамон. шумо аз картаҳои пластикӣ истифода мекунедме? Не. аз картаҳои пластикӣ истифода мекунедме? Албатта. кадомаш чӣ хел аст, афзалияташ, мушкилиш? аз картаҳои Душанбе сити ва Исхата виза карта истифода мебарам. афзалияташ ин ки мо метавонем бемалол аз пулҳои электронӣ истифода барем. диси валетаҳо ки кори моро осон мекунад. банк рафта хона мерем ё як ноҳияи дурдаст намерему, ҳамин аз гӯем суратҳисоби электронист ба суратҳисоби электронӣ дигар мепартоем. муфид аст. мушкилиш чи аст? мушкилист баъзан вақт ҳамин банкоматҳо кор накунад, мо зиқ мекунад вақти гирифтан. ҳамин мушкилист. соли навбатӣ ман ба шумо дар мавриди имрӯз шумории дорандагони кортҳои пардохтии бонкӣ аз бонки Исхата чӣ миқдор аст? музоҷоне ки дар бонк ҳастанд зиёда аз 1 миллион. аз онҳо зиёда аз 400 000 ин кортҳои нафар 400 000 нафар, бале, кортҳои локалӣ, кортҳои виза, кортҳои интиқоли ягона. 1 сол 2 сол пеш ҳаҷми дорандагони корт беҳтар зиёд шуд. давоми 2 соли охир зиёд шуд. аз сабаби он ки ин ҳамаёни электронӣ, яъне истифодабаранда давоми 2 соли охир ба 400 000 нафар, қариб ба 5 миллион нафар расид ва ин пеш аз ҳама аз шароит сохтани бонки Исхата. хуб, ман як чиз пурсидани ҳастам. шумо дар оғози суҳбат гуфтед ки ҳудуди 1000 адад, зиёда аз 1000 адад ана ҳамон нуқтаҳое ки бо воситаи QR код пардохт мекунанд дар тамоми ҷумҳурӣ гузошта шудааст. ана ҳамон муносибати шумо бо фурӯшгоҳҳо чӣ гуна баромонда шудааст? масалан, шумо чӣ манфиат мебинед, онҳо чӣ манфиат мебинанд?
манфиатҳои асосии нуқтаҳои савдо ин зиёд кардани ҳаҷми гузариш барои харидани аз тарафи мизоҷон. манфиатҳои бонк ин зиёд кардани ҳаҷми транзаксия, клиентҳои нав, клиентҳои истифодабарандагони посттерминал, QR-кодҳо. манфиатҳои мусбӣ гӯима мешавад ин ҷамъоварии пулҳои нақд. агар қисми бо истифодабарии посттерминалҳо, QR-кодҳо гиранд, маблағҳо ба суръатҳисоби онҳо мегузаранд. ҳар ду ҷониб аз ин кор манфиат мебинанд. бале. ташаккур. мо дар чанд соли охир мушоҳида мекунем ки қисми зиёди умуман системаи нафақагирӣ дар Тоҷикистон ба низоми пардохтҳои корти пластикӣ гузашт ва мо дар назди банкоматҳо бисёр ҳолатҳое мушоҳида мекунем ки нафарони калонсол гоҳо вақте истифода бурда наметавонанд, аз нафарони ҷавон хоҳиш мекунанд ки дар гирифтани маблағҳошон ба онҳо кӯмак кунанд ва ҳамчунин рамзи он кортҳои худашонро бовар карда мегӯянд. мутахассисони соҳа мегӯянд ки ҳаргиз набояд рамзҳои кортҳои пластикии худро ба касони бегона нагӯед, зеро ҳолатҳои ба дасти қаллобон афтодан аз эҳтимол дур нест ва бинобар ин гузориши навбатӣ бобати ин мавзӯъ нақл мекунад ки он аз ҷониби ҳамкорони мо аз телевизиони Симои Мустақили Якум Мафтуни Шукурова ва Насимҷон Раҳимов омода шудааст. аз роҳандозӣ гардидани низоми кортӣ ва пардохти ғайринақдӣ наздик 10 сол мешавад, аммо ҳанӯз ҳам бархе аз истеъмолкунандагон аз ин намуди хизматрасонии замонавӣ истифода карда наметавонанд. ин ҳолат яке аз сабабҳои таъмин нагардидани бехатарии корти пардохтӣ шуда истодааст. Паролетон чанд холе? 88. шамсия холаи 65 сола сокини шаҳри хуҷанд аст. вай беш аз 7 сол инҷониб нафақаашро тариқи корти пардохтӣ мегирад, аммо бинобар аз банкомат гирифта натавонистани маблағ ба ӯ пайвандонаш кӯмак мекунанд. ин албат фарзандонаш дар кор буданд. баъзан маблағ лозим шуду назди банкомат омад ва кӯмаки ҷавонон маблағи лозимаро ба дасташ гирифт. то куҷо кори шамсия хола дуруст аст? яке аз роҳҳои осоне ки имрӯз қалобон ба он даст бардоштанд ин муайян намудани рақами пани корти бонкӣ ки дар рӯи корт ҷойгир шудааст. баъд аз ба даст овардани панкод қаллоб метавонад амалиётҳои қаллобии худро амалӣ намояд. чунин ҳолат зиёд шудааст. бинобар ин ҳар як ташкилот баҳри бехатарии маблағи мизоҷон бояд пеш аз ҳама маърифати истифодаи маблағи кортҳои пардохтиро байни шаҳрвандон баланд созанд, мегӯяд Шӯҳрат Турсунов, сардори шӯъбаи амнияти иттилоотӣ дар бонки Эсхате. барои гирифтани маблағ ё барои шинос намудани ягон шахси бегона кортро ҳеҷ вақт дастрас накунанд, надиҳанд. каримҷон иброгимов сокини ноҳияи бобоҷон ғафуров аст. вай беш аз 10 сол инҷониб аз корти пардохти маош ва маблағи нафақаашро ба даст меорад. вақте кортҳои пардохтӣ ҷорӣ шуд, вай муҳосиб шуда кор мекард. аз ин рӯ барои истифодаи корти пардохтӣ мушкилӣ накашидааст ва рақами пин-коди корти пардохтиашро ба ҷуз худаш касе намедонад. бо ин амалаш Каримҷон амак амнияти низоми кортҳои пардохтиро риоя мекунад. ҳамин соли 2010 агар вайс бошад, ман озодона пула гирифта гаштам. ҳама вақт карта вай мебиёд, мо сабшини аре ҳамин пула гирифта гаштем. ин хатогӣ аз ҷониби ширкат намешавад. он ширкате ки ҳамин хизматрасониро ҷорӣ кардааст, аз ҷониби он ширкат намешавад. асосан аз ҷониби худи истифодабаранда мешавад. аз ҳисобе ки надониста ба ҳар гуна масалан гирем силкаҳои интернетӣ ворид мешаванд. масалан гирем силкаҳои фейкӣ мегӯянд ин ҳолатро ҷавоб медиҳанд, бо таври автоматӣ аз картаи онҳо маблағи муайяншуда истонида мешавад. айни замон дар бонки Эсхата барои ҳимояи маблағи корти пардохтии мизоҷон шабакаи доду гирифт байни мизоҷу бонк амал мекунад ки он тариқи рамз ҳифз шудааст. ҳар як маълумоти мизоҷ рамзбандӣ карда шудааст ки он дорои сертификат мебошад. пешниҳод намудани пин-коди корт, пешниҳод намуди маълумотҳои кортӣ, пешниҳод намуди бевосита пан номер ва CVV-коди корт ин гӯё ба пешниҳод намудани калиди сейфе ки дар он маблағи шахс мавҷуд аст баробар ҳисобидан мумкин аст. мутахассисони соҳаи бехатарии иттилоотӣ ба истеъмолкунандаи кортҳои пардохтӣ тавсия медиҳанд ки мустақилона истифодаи онро омӯзанд, зеро ин амал мушкил нест ва ҳангоми гирифтани маблағ рақами пин-код ва маълумотҳои шахсӣ аз одамони бегона бояд пинҳон бошад. ин ҳолат барои бехатарӣ кӯмак хоҳад кард. барои таъмини бехатарӣ ҳангоми кор бо кортҳои бонкӣ, ҳангоми кор бо
ҳамёни мобилӣ, яъне ки чихел ки мегӯянд электронный кошелёк, ҳангоми QR оплата, яъне ки дар мағозаҳо QR оплата кардан мо набояд телефон, яъне ки смартфони худро ба ён кас надиҳем. таҳлили мутахассисони соҳаи технологияи информатсионӣ нишон медиҳад ки баробари рушди пардохтҳои ғайринақдӣ қаллобон ҳам дар ҳоли пешравӣ қарор доранд. онҳо механизми худро коркард карда шахсро бевосита бо роҳҳои фиребу хабарҳои фейк маълумоти заруриро ба даст оварда аз корти пардохти маблағро аз худ мекунанд. аз ин рӯ мутахассисон мегӯянд ки рамз, рақам ва ҳатто маълумотҳои шахсии худро ба касе нагӯянд то бехатарии рақамӣ ҳифз гардад. мафтуна шукурова, Насим Раҳимов, махсус барои набзи зиндагӣ. имрӯз бовари мардум ба бонкҳо зиёд шуда шудааст ки ин як фолинек аст, ба хотири оне ки иқтисод дар ҳоли рушд аст, иқтисод устувор шудааст ва мардум соҳиби маблағ аст ва метавонад ки аз маблағҳои худашон гӯё бо мақсад истифода кунад. аммо он маблағҳо вақте ки ба шумо бовар карда маблағ медиҳад, дар шумо масъулияти нигоҳдории он бозам бештар мешавад. то кадом андоза имрӯз бонки Эсхат дар мавриди бехатарии хизматрасониҳои пардохтҳои электронӣ тадбирҳо меандешад ки то кадом андоза маблағҳои электронии мардум аз дасти қаллобони интернетӣ зери ҳимоя қарор дорад. аз тарафи бонк якчанд чорабиниҳо андешида шудааст ба мавзӯи бехатарии мизоҷон, ба мавзӯи ҳамаёно электронӣ, ба мавзӯи кортҳои пардохтӣ. мақсади асосии бехатари ин аз тарафи бонк пешгирӣ намудани корҳои қаллобӣ аз тарафи шахсони бегона. дараҷаҳои бехатарӣ аст. ин ҳамчун смс паёмакҳо, гузоштани изидаст пеш аз даромадани ба ҳамоёни электронӣ, барои гузарондани ҳар як транзаксияҳое мегӯем, ҳар як гузашта амалиётҳои аз тарафи мизоҷ гузашта ба дорандаи корт смс паёмакҳо рафта мешавад ки оё ту ҳамин маблағҳо гузарондӣ ё нагузарондӣ. ин сабаби асосии бохабар намудани мизоҷ аз банкомат гирифт. дар ҳолатҳое ки ҳолатҳое ҳастанд кортҳо гум шудааст аз тарафи мизоҷон, кортҳо смс мебиёд, смс баъд аз омадан мизоҷон метавонад ба колл-центри бонк занг зада кортҳои худро боздора. инчунин аз қисми ҳамаёни электронӣ як функсионали нав дохил карда шудааст ки мизоҷ дар ҳолати гум кардани корт аз ҳамаёни электрон медарорад, кортро блок мекунад, инчунин разблок мекунад. ин як қисмҳои бехатарӣ. ин навгониҳое ки дар барномасозии гӯем хизматрасониҳои пардохтҳои электронӣ бонки Эсхат пешбинӣ шудааст. ташаккур. ва дар анҷом аз шумо як нуктаро пурсидани ҳастам. шуморо ин лаҳза бинандаҳои зиёд ҳамчунин муштариёни бонки Эсхат низ тамошо доранд, онҳое ки дар дастшон корти пардохтии электронии бонки Эсхатро низ доранд. ба онҳо чӣ маслиҳат медодед? агар гӯям ки се маслиҳати муфид, кадом маслиҳат буд? зиёдтар гузарондани маблағҳо бо воситаи корт, камтар кардани гирифтани маблағ аз банкоматҳо, кор фармудани бевосита аз нуқтаҳои савдо, аз ҳамаёнои электронӣ, ҳамаёнои электроние ки на танҳо маблағ мебиёд, балки ҳама намудҳои кредит, депозит, гузарондани маблағҳои барои свет, коммуналӣ ҳамаш гузаронда мешавад. инчунин бехатарӣ, асосиш бехатарӣ, доштани нигоҳубини рамзҳои корт, рамзҳои Эсхат онлайн, кошелёкҳо, ҳамаёнои электронӣ ба шахсони бегон надодан. агар ҳамин корҳоро кунанд, агар беҳтарин мешавад. ташаккури зиёд барои иштирокатон. ташаккур мегӯям ва бинандаҳои арҷманд дар суҳбати имрӯзии мо коршиноси барнома Хуршид Икромович Иброҳимов ҳамоҳангсоз оид ба рушди пардохтҳои электронӣ дар ҷамъияти саҳмпӯшидии бонки Эсхат ҳузур доштанд. барои иштирокатон ба шумо ташаккур мегӯям. бинандаҳои арҷманд, шумо барномаи иттилоотиву таҳлили набзи зиндагиро тамошо карда истодед ки мо мавзӯи навбатии барномаи мо дар масъалаи пардохтҳои электронии худ ҳамёнҳои электронӣ буд ки воқеан чун ҳадафи барнома ин нигоҳ ба оянда, ба ояндаи ҷомеа аст. мо имрӯз ин мавзӯъро аз бурду бухти он суҳбат кардем ва баррасӣ намудем. дар ин ҷо барномаи иттилоотии таҳлили набзи зиндагӣ ба поён мерасад. хайр, хонободу сарбаланд бошед.
таъсири пандемияи COVID-19 ба соҳаи фарҳангу маданият, театру кинои тоҷик дар авҷи пандемия чӣ ҳол дошт? Театр ва тамошобин алоқа канда шуд ё баръакс пандемия роҳҳои алтернативии канда нашудани риштаи эҷодиёту намоиши театриро ба миён овард? Фаъолияти театр ва кино дар авҷи пандемия. Ин ва дигар паҳлӯҳои мавзӯъ дар барномаи навбатии Набзи зиндагӣ баррасӣ мегардад.